ман фикр мекунам ишқ нест. ишқ ин як одат аст. Одат. ишқ медонӣ? ишқи модар ба писар. ҳеҷ кас модарро маҷбур намекунад ки фарзанда дӯст дор. лекин бин фарзанда чӣ қадр дӯст медорад. ҳазор фарзанд агар модарро тарк куна, ҳазор модарро дашном куна, ҳазор модарро ҳақорат куна, ҳазор модарро нигоҳубин накуна, модар то дами марг фарзандша дӯст медорад. ин эра ишқ мегӯяд. ва ҷавонои мо чӣ? вақте ки духтара дуро занг назад, тамом, ишқ фаромӯш шуд. куҷои ин ишқ аст? ин чизоро мо ишқ гуфта наметавонем. ишқ аст ба паёмбарони худо, ишқ аст ба худи худо. инора ишқ мегӯяд. ишқе ки худованд ҳалол донистааст ва ино абадӣ ҳастанд. ишқе ки миёни ҷавонон аст, ина худованд дар ислом иҷозат надодааст, барои ҳамин абадӣ нест.